салом ба кулли тамошобинони телевизиони Баҳористон ва дӯстдорони барномаҳои ин шабака. Намоиши нахустини аз сомонаи телевизиони Баҳористонро дар соли 2019 манзуратон мегардонем. дар ин барнома мо навигариҳои сомонаи телевизиони Баҳористон ва мактубҳои ба он равоншударо аз назар хоҳем гузаронд. дар ҳафтаи ҷорӣ бештари истифодабарандагони сомонаи мо хоҳиш намуданд ки намоишҳои идонаеро ки ба соли нави мелодӣ бахшида шуда буд бори дигар барояшон пахш намоем. аз он ҷумла яке аз истифодабарандагони сомонаи мо чунин мактуб ирсол намудааст. салом ба кормандони телевизиони дӯстдоштаи ман Баҳористон. дар шаби соли нав чун бо аҳли оила дар сайру гашт будем, натавонистем барномаи ангубинро тамошо кунем. ин барномаро зиёд интизор будем, вале имконият нашуд ки онро бубинем. кай метавонем барномаро такроран бубинем? биёед мебинем ки телевизиони Баҳористон барои тамошобинони худ дар соли нави мелодӣ чӣ гуна барномаҳоро намоиш дода буд. дар арафаи ҷашни соли нави мелодӣ телевизиони Баҳористон якчанд намоишҳои идонаро пешкаши тамошобинон гардонида буд. мухлисони ин шабака рӯзи 31 январ намоиши калони идонаеро тамошо карданд ки он аз бозиҳои соли навӣ, суруду таронаҳои фараҳбахш ва бахшҳои гуногуни фароғатӣ иборат буд. бахшҳои алоҳидаи барномаи идонаи телевизиони Баҳористон доир ба анъанаҳои аҷиби ҷашни мелодии соли нав, далелҳои аҷиб дар бораи фасли зимистону барф маълумот пешниҳод намуда бинандагонро аз муди соли 2019 низ хабардор кард. барномаи идонаи ангубин бошад бо иштироки тамоми иштирокдорони намоиш сабт гардид. ин навбат намоиш дар толори дилхушии кӯдакона сабт гашт ки ба тамоми иштирокдорони хурдакаки барномаи ангубин шодӣ овард. дар қатори ин соҳиб истеъдодони хурдакак волидайни онҳо низ дар барнома иштирок доштанду асрори пешқадамии фарзандонашонро иброз карданд. ҳамчунин ҳунарнамои сарояндагони наврас ба барнома фазои идона бахшид. иштирокчиёни хурдакаки барномаи ангубин ки хело фаъолу донуанд бо лафзи ширини худ тамошобинони телевизиони Баҳористонро ба соли нави мелодӣ табрик намуданд. рӯзи 1 январ бошад дар эфири шабакаи Баҳористон мухлисону тамошобинон намоиши ҳаҷвиеро тамошо карданд ки дар он ҳунармандони театри оина, ҳаҷвнигорони касбӣ ва ҳунарпешагони наврас нақшофарӣ карданд. дӯстони азиз, ба барномаамон ҷаҳонпаҳлавон хушқадам хусравов бо устодаш маҳмадшариф сулаймонов ташриф оварданд. аз ҷониби идораи варзиши телевизиони Баҳористон низ барномаи хоса таҳия гардид ки дар арафаи соли нави мелодӣ манзури тамошобинон гашт. ба гирифтани натиҷаҳои назаррас ноил шуданд. дар ин барнома варзишгарони муваффақи ҷумҳурӣ аз федератсияҳои мухталифи варзишӣ, федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу, федератсияи гӯштини самбо, мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ иштирок намуда парчами давлати азизамонро зарраи ҳам бошад баланд мебардорем. федератсияи қайиқронӣ, федератсияи ғайрикасбии унифайти Тоҷикистон мақсад доштам ки дар чемпионати ҷаҳон иштирок кунам, якум ҷора гирам. ва бозигарони дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон оид ба футбол ки дар соли 2018 ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд даъват карда шуданду бо онҳо мусоҳиба гузаронида шуд. барои шумо мушкилтар буд. ба ҳамаи он нафароне ки мехоҳанд намоишҳои дар боло зикршударо тамошо кунанд гуфтанием ки интизор шавед. ҳар гоҳ ки хоҳед метавонед ин намоишҳоро аз сомонаи мо тамошо кунед. акнун тамошобинони азиз боз ба сомона ворид шуда ба мактубу дархостҳои шумо назар мекунем. аз номи Парвина Мирзоева ба мо чунин мактуб омадааст. рӯзи 24 декабри соли 2018 дар театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ фестивалозмои навозандагони ҷавон ва рассомони наврас баргузор гардида буд ва аз ҷониби телевизиони Баҳористон ба навор гирифта шуда буд. мехостам донам ки кай дар эфир намоиш дода мешавад.
парвина хотиррасон менамоем ки барномаи гуфтаи шумо яъне фестивал озмуни навозандагони ҷавон ва рассомони наврас ки дар театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ баргузор гардида буд рӯзи якшанбе соати 20 манзури бинандагон мегардад. саломи гарму ҷӯшони худро ба аҳли кормандони телевизиони Баҳористон мерасонам. ман Нигора аз шаҳри Душанбе 10 сола ҳастам. айни замон мо талабагони мактаб дар таътили зимистона қарор дорем ва мехостам ки филмҳои хуби тасвириро бо забони тоҷикӣ тамошо кунем. нигора мо кӯшиш мекунем ки дар ҳама гуна фасли сол барои шумо беҳтарин филмҳои тасвириро ба забони тоҷикӣ дубляж намуда пешниҳодатон намоем. дар зери арча се тӯҳфа хобад. ҳар кадоми он чӣ сирре дорад? дар қатори намоишҳову барномаҳо дар эфири шабакаи Баҳористон филмҳои ҳунариву тасвирии ҷолиби идона низ пахш гардид. нигоҳ кунед! тӯҳфаи дубляжи телевизиони Баҳористон Бахур Таракони Наврас дар соли нави мелодӣ ин филми тасвирии Мики дар шаби соли нав буд. дар ин филми тасвирӣ саргузаштҳои аҷибу хандаовари мурғоби Доналд, Гуфи ва мушакҳо Мики ва Мини оварда шуданд. филми тасвирӣ дар жанри ҳаҷвӣ, саргузаштӣ, тарбиявӣ, мусиқавӣ ва оилавӣ таҳия гаштааст. ҳамзамон филмҳои ҳунариву тасвирии идонаи дубляжшуда аз қабили филмҳои тасвирии Дили яхбаста, Шогирди Санта, 12 моҳ, Қатораи қутби Шимол ва ҳимоятгари хобҳои бачагона низ манзури тамошобинон гардид. тӯҳфаи нахустини соли навӣ! бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки тариқи сомона имкон доред ба намоиши дӯстдоштаатон низ овоз диҳед. биёед навигариҳои ин гӯшаро мебинем. тамошобинони азиз, дар шабакаи мо ҳамарӯза аз натиҷаи овоздиҳии иштирокчиёни шоу барномаи озмунии Парвин ба шумо маълумот медиҳанд. ҳамчунин шумо метавонед ба сомонаи мо ворид шуда аз натиҷаи овозҳои гирифтаи иштирокчиён хабардор шавед. ба наздикӣ барномаи нодир ва чӣ бояд кардро низ дар рӯи хат ҳамроҳ намуданд ва агар шумо мухлиси ин барномаҳо бошед, пас ба сомонаи мо даромада ба онҳо овоз диҳед. акнун биёед ба шумораи овозҳо назар мекунем. аз рӯи натиҷаи овоздиҳӣ айни замон барномаи Парвин бо гирифтани 454 овоз дар ҷои аввал қарор дорад. дар ҷои дуюм бошад бо гирифтани 164 овоз барномаи Бо ҳам ёбем ва бо 104 овоз намоиши 1 соат дар ҷои сеюм аст. бинандагони азиз, ба сомонаи мо ворид шуда ба барномаи писандидаатон овоз диҳед, зеро овози шумо таҳиягарони барномаро рӯҳбаланд месозад. бинандагони азиз, инҳо буданд навигариҳои сомонаи мо дар ҳафтаи ҷорӣ. сомонаи моро тариқи рамзи cw.tvb.tj дарёфта метавонед. ин рамз пайвандгари мову шумо хоҳад шуд. дархосту хоҳиш, шикояту суолҳо ва пешниҳодҳоятонро нисбат ба барномаҳои мо ирсол намоед. онҳоро ҳатман ба назар хоҳем гирифт. хайр, то боздид.